салом алейкум бинандагони азиз ва арҷманд. Имрӯз мо олучинӣ омадагем. Оператори мо акай Шараф. аҷобат дар ин аст ки ҳамин гуна сатилҳо доранд бо каҷаки хеш, яъне ҳамин хел сохта шудааги аст ҳамин сатил ба хотири чиндани мева. Инҷа дасташ, инҷа каҷак. ҳарчи хеле ки мо дар деҳа мечиндем, ё каҷакро гум мекардем, ё банди сатилро гум мекардем, ё дастаи сатилро. ин албатта як барои деҳқонон, барои кишоварзо чизи хуб аст. ҳамин гуна олу аст, мо олуҳоро мечинем, ҳамин сатил дар мегирем. ана он тарафам гирем, тараф инамино ҳама шафтолуҳои вай аст. Олу аст, олу ина поёно дар аст аст. Поёно ҳамаш амино олу аст. Он тарафи дигариш ҳам нигоҳ кунем. Тарафи гирифтаги аст, чиндаги. Ана мебинем сатилода аллакай мо чиндаги ҳастем, баъзеш холи аст, баъзеи дигар ана чиндаги. Инҷа зинапоя аст, нордбон. ҷое ки баланди бояд бошад, ҳамин гуна нордбон кати мо мечинем. Ана инам мисли дигар дарахтон бо роҳи қатраӣ об дода мешавад. Омада истодааст камера. ҳамин гуна бо роҳи қатраӣ об дода мешавад. Ин бандҳо, ин труба ба хотири вай аст, ба хотири нашикастани шохҳои пурбор ё меваи дарахтони олу ё слива. ҳай имрӯза кори мо ҳамин кор. хоб ана худо хоҳе аст аз 35,000 мегирем бега. Тофтесем камерада. Якай Шараф нав оператори нав булада. Камера хе хушрӯ тофтесем. Хушрӯ тофтесем. хай паноҳто ба худо бинандагони азиз, инами маълумоти мухтасар дар бораи инами чидани инами гуна слива ё олу аст. Лекин як вайаш ҳамин аст ки моро гуфтанд ки ҳамин думчаҳои сливаро олуро гирифта партоед бе думча. Барои чӣ думчаро мекандем? Акин даша пурсида дар кор. Барое ки якдигариша назана, якдигариша нахӯрад. нахӯранд. Дили ҷигар якдигариша шикоф накунад. Ҳай паноҳтон ба худо то наворҳои оянда.